имрӯзҳо душанбе ба шаҳри гулҳоу зебоӣ ва накати рангҳо табдил ёфтааст, ки кӯчаву хиёбонҳо ва гулгашту боғҳои фарҳангию фароғатии он дилфиребу зебо ва фазои баҳорӣ доранд. Дастпарварони мактаби махсуси кӯдакону наврасони захираҳои олимпӣ рақами 5 пойтахт ба майдончаи футболи хурди кӯчаи Неъмат Қарабоеви ноҳияи Фирдавсӣ рӯзи худро ба тамошои гулҳои зебо оғоз карданд. Чунин иқдомҳо ҳисси зебоипарастии насли наврасро бедор месозад ва онҳо дар фазои кушоду боду ҳавои мусаффои баҳорӣ ҳам сайру гашт карданду ҳам тамринҳои худро анҷом доданд. طول 2 سال است که به نمود ورزش و این نمود ورزش یعنی فوتبال مشغول میباشم و با من با همداستگانم به خلاصه اومدیم که یک روز ما رو به سیر و گشت بخشیم و به نزد سیرک دولتی آمدیم و گل‌های زیبا رو تماشا کردیم و بخش پگویی روزی ما رو در همینجا انجام دادیم و من از این خرسندم که وطن ما روز تا روز ترقی کرده است. духтарону писарон дар саҳни ҳавлии сирки давлатӣ, ки воқеан ҳам бо гулҳои рангоранг манзараи зебову дилфиребро мемонад, ҷамъ шуда ҳам аз тамошои табиати зинда ҳаловат бурданду ҳам дар ин манзараи зебо барои солимии ҷисму рӯҳи худ ба машқҳои гуногуни ҷисмонӣ машғул шуданд. Ба футболбозони оянда ин иқдоми мураббиён писанд омад, зеро тамошои чунин гулҳои зебои баҳорӣ ба инсон рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. امروز ما پیش از مشق با همراه معلممون به تماشای گلها آمدیم و در اینجا مشق‌های پگویی رو انجام دادیم و ما افتخار میکنیم که شهرمون خیلی عزیز و زیبا شده است. ин ҳама зебоӣ дар натиҷаи заҳмати шабонарӯзии гулпарварони пойтахт тавлид шуданд. ҳар яки мо бояд ба қадри меҳнату ин зебоӣ расем. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои сокинон чунин табиати зиндаи баҳорӣ ва як фазои гувороро бароямон фароҳам сохтааст. дар чунин маконҳои дилфиреб на танҳо варзишгарон, балки ҳар як шаҳрванди кишвар метавонанд ба варзиш ё ба мутолиаи китобу маҷалла машғул шаванд ва аз тамошои гулҳои баҳорӣ ҷаҳони зебопарастии худро бозам рангинтар созанд.